оё ӯ қазои рӯзҳое аз рамазонро ки пеш аз мусалмон шуданаш фавт шуда буд бояд адо намоядсавол оё ӯ қазои рӯзҳое аз ин моҳро ки пеш аз мусалмон шуданаш фавт шуда буд бояд адо намояд ҷавоб ҳамду сано ба парвардигор барои ӯ лозим нест ки қазои рӯзҳоеро ки пеш аз мусалмон шуданаш аз ӯ фавт шуда буд адо намояд зеро дар он вақт амри рӯза ба ӯ равона нашуда буд ва ӯ аз аҳли вуҷуби рӯзанабуд то ин ки қазои он бар ӯ лозим гардад поёни сухан